бинандаҳои азиз, барномаи ҷашни субҳи Тоҷикистон бахшида ба рӯзи қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамон идома дорад ва дар ҳамин қисмати барнома суҳбати фосилагӣ анҷом медиҳем бо доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ профессор Дониёр Сангинов. дар ибтидо мехостем вобаста ба зарурати қабули Конститутсия ва нақши он дар рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ чанде аз андешаҳои худро баён мекардед. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон воқеан санаде мебошад, ки барои рушду нумӯи тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ ҳамчун санади ҳуқуқӣ, меъёрӣ, ташкилӣ ва сиёсӣ айни ҳол хизмат карда истодааст. Бояд таъкид намуд, ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон эътибори олии ҳуқуқӣ дорад. Он муайянкунандаи асосҳои сохтори конститутсионӣ, вазъи ҳуқуқии инсон ва шаҳрванд, ҳолати ҳуқуқии мақомотҳои давлатӣ ва инчунин муайянкунандаи ваколати шахсони мансабдор, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мебошад. маҳз бо қабул шудани Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишвар фазои сулҳу субот ба расмият дароварда шуд. дар яке аз суханрониҳои худ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки бояд тазаккур дод, шояд набудани Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар овони истиқлолияти давлатӣ боиси ба вуҷуд омадани ҷанги шаҳрвандӣ гардидааст. 6 ноябри соли 1994 халқи тоҷик ҳангоми иштирок дар райпурсии умуми халқӣ баҳри қабули санади тақдирсози миллат раи худро дод. бо қабул шудани ин санад ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд арзиши олӣ пайдо кард. ҳуқуқҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ ва фарҳангии ҳар як нафар дар меъёрҳои алоҳидаи Конститутсия дард шуданд. маҳз Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон санаде буд, ки баҳри такмили низоми ҳуқуқии Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузор аст. дар заминаи Конститутсия қонунҳое қабул шуданд, ки онҳо баҳри ҳимояи манфиатҳои аҳли ҷомеа, баҳри ҳимояи сулҳу суботи Тоҷикистон ва ваҳдати ягона равона шуданд. маҳз мавҷудияти Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Тоҷикистонро ҳамчун давлати сулҳҷӯ, ҳамчун кишвари бо асосҳои конститутсионии мутобиқ, ҳамчун давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона муаррифӣ намуд. имрӯз муносибатҳои Тоҷикистон бо давлатҳои хориҷа маҳз тавассути меъёрҳои бевосита Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёри ҳуқуқӣ муайян карда мешавад. дар замони истиқлолияти давлатӣ бо мукаммал будани меъёрҳои конститутсионӣ аз ҷониби мутахассисони Созмони Милали Муттаҳид он ҳамчун Конститутсияи дорои меъёрҳои инсондӯстона пазируфта шуд. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои қабул шудани беш аз 350 қонунҳо, инчунин имзо шудани беш аз 350 санадҳои байналмилалӣ мусоидат намуд. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз аз ҷониби кулли сокинони Тоҷикистон ҳамчун бахтномаи миллат эътироф шудааст, чунки орзуву омол, нияту мақсадҳои ҳар як сокини кишварро ифода менамояд. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон як санади олии ҳуқуқие мебошад, ки барои қабули дигар қонунҳо, яъне қонунҳои соҳавӣ замина гузоштааст ва дигар қонунҳои соҳавӣ маҳз аз Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма мегиранд. дар робита ба фаъолияти соҳибкорӣ мехостем чанде аз андешаҳои худро баён кунед, ки то чӣ андоза ин нукта дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мушаххасан ёин ки ба таври амиқ қайд гардидааст. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари доштани меъёрҳои умумӣ танзимшаванда, инчунин фарогирандаи соҳаҳои алоҳидаи хоҷагии халқ мебошад. аз ҷумла дар моддаи 12 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар шудааст, ки дар Тоҷикистон шаклҳои гуногуни моликият кафолат дода мешавад. давлат озодии фаъолияти иқтисодӣ ва соҳибкориро кафолат медиҳад. дар заминаи моддаи 12 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишвари мо беш аз 100 санадҳои меъёри ҳуқуқӣ қабул шуданд, ки
онҳо баҳри рушду равнақи фаъолияти соҳибкорӣ замина мегузоранд. аз ҷумла бояд таъкид намуд ки бо қабул шудани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳимоя ва дастгирии давлатии соҳибкорӣ ба ҳар як соҳибкор ҳуқуқу ӯҳдадориҳои муайян муқаррар гардид. дар баробари он давлат кафолати пешбурди фаъолияти соҳибкориро ба зимма гирифт. ҳар як соҳибкор имрӯз метавонад аз муқаррароти кодекси меҳнатии ҷумҳурии тоҷикистон истифода бурда кормандони кирояро ба кор қабул кунад, шартномаи меҳнатӣ бандад. дар баробари он ҳар як соҳибкор метавонад самт ё ин ки шакли фаъолияти соҳибкориро интихоб кунад. дар ҷумҳурии тоҷикистон овони 30 соли истиқлолияти давлатӣ далели он аст ки воқеан дар заминаи конститутсия ва қонунҳои соҳавӣ аз ҷумла қонунҳои соҳаи соҳибкорӣ барои рушду равнақи фаъолияти соҳибкорӣ саҳми назаррас гузоштаанд. аз ҷумла сохтумони биноҳои истиқоматӣ, сохтумони мактабҳо, муассисаҳои тандурустӣ ҳамчун фаъолияти эҳсонкории соҳибкорон далели он аст ки онҳо аз фаъолияти худ даромаде ба даст меоранд ва ҳиссаи муайяни онро баҳри пешбурди корҳои иҷтимоӣ сарфа мекунанд. дар ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз ситонидани андоз ҳамчун муқаррароти конститутсионӣ пешбинӣ шудааст. ҳар як соҳибкор ӯҳдадор аст ки сари вақт андозро ба мақомоти дахдор яъне дар маҷмӯъ ба бюҷети кишвар супорад. аз ин рӯ барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ дар заминаи муқаррароти ҳуқуқӣ ҷиҳати таъмини ҳуқуқҳои онҳо инчунин ӯҳдадориҳое пешбинӣ шудааст ки риояи онҳо аз ҷониби соҳибкорон ҳатмӣ мебошад. аз ин рӯ фаъолияти соҳибкорӣ ва дар маҷмӯъ фаъолияти иқтисодӣ ҳамчун меъёри конститутсионӣ ва кафолати давлатӣ шароит фароҳам овард ки дар кишвари мо соҳибкорони зиёд дар самтҳои алоҳида ба фаъолияти мустақилонаи худ машғул гарданд ва минбаъд барои рушди фаъолияти худ на танҳо муассиси таҳсилдиҳандаи шахси ҳуқуқӣ балки пешбарандаи фаъолиятҳои ҷудогонаи тиҷоратию ғайритиҷоратӣ шаванд. бисёри сипос ба шумо барои баёни андешаҳо. тамошобинони иззатманд ёдовар мешавем ки вобаста ба зарурати қабули конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ва муҳимияти он дар рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ суҳбати фосилавие доштем бо доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ профессор Дониёр Сангинов. дигар саҳифаҳои ҷолиби барномаи мо ҳамон идома доранд. дар идома моро ҳамроҳ бошед.